سلام علیکم. سنید میکنم ترک چرا برای زنگ آخر گفتن نه نویسم Ego Production. Ям синфам занги охир шидай ман мондам хонада бояд наме бидим ку занги охиронда орзуҳои 11 сол кадама вирус нобуд кардне ки о занги охир атминӣ чидак ҷаҳонда кош мемонда на қалан саҳнаи мактабда озод хайри хуш мекард маълимаву талаба озод вай берда менависм маълима монда ман ғоратгар мешидим не ки маълим намонда кустод туйчиев гузашт маълими адабиёт бидагане мардаки хоксор буда ки ба эҳтиёт бид мора карантин кардагиянд ай ҳамун рӯз ай занги охир намеша меган ҷигаро месӯза аттестата нагирифта накарда хайри хуша кошки иҷозат битам бо синфи 11 бишам бибиром випускники да духтари амрам қатӣ гуфтум то мактабам мерам мошини якам қатӣ гил даста қатӣ сурат гира қатӣ неки нашид афсус мирд орзуҳои мактабӣ омо ошиқ бидим нагуфта гапҳои ошиқӣ маэма шуқаи мамошед дигар набинима ки раҳо рӯй шавам ман мерам корковӣ мумкин интизорым нашай ту бирай ёрёбӣ мактаби пирай талаба чанд хашидай кафтарай на бӯи талабаву на бӯи китобу дафтарай ба ҷои кайфиёра мактаб петачок шидай меган то соли дигара ҳамада ҷавоб шидай худо соли дигар яке нараваи ва бо мактаб намехонанд дига бадо дар рӯи мо натури бад дизд ё бангиву хулиган мешан дар хонаи шиштана пацано гаранг мешан бира вирус ки ба омада чанд хатар дорӣ ясилфаву номат қатъи ҷаҳона зарар додӣ гирифти ай мо соли хониш давоми таҳсила ай зан безан кард вирус ғарибои зангира мамани омӯзгорай мега талабом дазиқи мара ҷанг мекунам мебинама бенаморникам агар не ба чашм мега ай берун омада бошӣ маҷбури як дистота спирт бигирӣ пошӣ дунё бӯи алкогол дора мо иҷахид надорем берун биромаданда ранге ки калид надорем обод бошен ждат кунен шербачо синфо 11